Дар натиҷаи андешидани тадбирҳои муассир аз тарафи гурӯҳи корӣ ниҳодҳои ҳифзи ҳуқуқ боз дар чанд шаҳру ноҳияи дигари мамлакат ҳолатҳои ғайриқонунӣ ғасб кардани қитъаҳои замин ошкор карда шуд. Тавре аз гузориши кормандони Маркази робитаҳои ҷамъиятии Кумитаи давлатии амнияти миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон маълум мегардад, қисми бештари заминҳое, ки аз ҷониби шахсони алоҳида худсарона ғасб шудааст, асосан ба муассисаҳои таълимӣ вобаста буданд. Замин бойгарии асосии давлат буда, истифодаи оқилона ва мақсадноки он ҳамеша омили асосӣ ва мусоидаткунандаи рушди иқтисодиёт, таъмини ниёзҳои иҷтимоии сокинони ҷумҳурӣ ба ҳисоб меравад. Вобаста ба истифодаи ғайриқонунӣ ва худсарона ишғол намудани қитъаҳои замини муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, гурӯҳҳои корӣ аз ҳисоби мақомоти прокуратура ва сохторҳои салоҳиятдори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ дар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ фаъолиятро идома дода, як қатор қонунвайронкуниҳоро дар ин самт ошкор намуданд. Чунончи, дар ҳудуди ноҳияи Деваштичи вилояти Суғд ва ноҳияи Шаҳритузи вилояти Хатлон ду ҳолати истифодаи ғайриқонунӣ ва худсарона ишғол намудани қитъаҳои замини муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ошкор гардида, дар асоси амрҳои прокурорӣ ва қарори раисони ноҳияҳои зикр гардида, онҳо ба ҳолати аввала баргардонида шуданд ва ба тавозуни муассисаҳои таълимӣ вобаста карда шуданд. Аз ҷумла, сокини деҳаи Хоҷатоҳири ҷамоати деҳоти Яхтан ноҳияи Деваштичи вилояти Суғд Бобоев Алиёр масоҳати 0,89 гектар қитъаи замини муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 31 ноҳияро соли 2017 худсарона ғасб намуда, дар он иншооти ёрирасон бунёд намудааст. Номбурда ба ин кирдори ғайриқонунӣ содир намудаи худ пурра иқрор гардид ва замини мазкур барои истифодаи минбаъда ба муассисаи таълимӣ бозпас гардонида шуд. Дар ҳақиқат, мо дар замини муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 21 ҷамоати Яхтани ноҳияи Деваштич иншооти ёррасон бунёд намуда будем. Мо ин корро надониста анҷом додем. Вақте гурӯҳи корӣ омада фаҳмониданд, ки замин бояд ба ҳолати аввала баргардонда шавад, мо ҷонибдори ин иқдом ҳастем. Дар асоси фаъолияти гурӯҳи корӣ муайян карда шуд, ки шаҳрванд Бобоев ба масоҳати умумии 0,89 га ҳудуди замини мактабро худсарона ишғол карда, дар он бинои ёрирасон сохтааст. Дар асоси амри прокурор ва қарори раиси ноҳия замин ба тавозуни муассиса баргардонида шуд. Далели аз тарафи Бобоев Алиёр худсарона ғасб гардидани масоҳати 0,89 гектар қитъаи замини муассисаи таълимии соҳаи маориф аз ҷониби прокуратураи ноҳияи Деваштич мавриди санҷиш ва таҳқиқи пурра қарор дода шуд. Дар натиҷа, аз ҷониби прокурори ноҳия ҷиҳати бартарафсозии қонунвайронкунӣ дар самти истифодаи ғайриқонунии замин ба мақомоти ҳокимияти давлатии ноҳияи Деваштич амр ирсол гардид. Дар асоси он қарори раиси ноҳия дар бораи ба ҳолати аввала баргардонидани қитъаи замини худсарона ишғол карда шуда бароварда шуд ва қитъаи мазкур ба ҳудуди заминҳои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 31 вобаста карда шуд. Ҳангоми гузаронидани санҷиши назоратӣ дар ҳудуди қитъаи замини мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами 21 ошкор карда шуд, ки шаҳрванд Бобоев қитъаи замини муассисаро ба масоҳати умумии 89 метри мураббаъ худсарона ишғол карда, бинои ёрирасон бунёд кардааст. Тибқи амри прокурори ноҳия ва қарори раиси ноҳия замини мазкур ба ҳолати аввала баргардонида шуд. Дар идомаи тадбирҳои самаранок аз тарафи гурӯҳи корӣ дар ноҳияи Шаҳритузи вилояти Хатлон низ як далели ғайриқонунӣ ба соҳибияти худ даровардани масоҳати 0,13 гектар қитъаи замини назди муассисаи таълимии рақами 21 ноҳия аз тарафи сокини деҳаи Сайёди ҷамоати деҳоти Талбак Садриддинов ошкор шуд. Дар асоси санадҳои меъёриву ҳуқуқ шуд. 13 сотих замини мактаби таҳсилоти умумии 21-ро сарона ғасб намуда, соли 2006 бо Дар натиҷаи санҷиш гурӯҳи корӣ бо мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ ва мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ муайян карда шуд, ки дар ҷамоати деҳоти Талбак Садриддин, деҳаи Сайёд, сайёди ноҳияи Шаҳритуз шаҳрванд Норозиёдалӣ қитъаи замини мактаби рақами 21-ро худсарона ғасб намуда, дар манфиати худ истифода бурдааст. Замини маслуб ба ҳолати аввала баргардонида шуда, дар ихтиёри муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 31 гузошта шуд. Аз тарафи прокуратураи ноҳияи Шаҳритуз оид ба фавран бартараф кардани қонунвайронкунӣ ошкоршуда ба мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия амр пешниҳод карда шуд. Дар натиҷа, бо қарори раиси ноҳияи Шаҳритуз масоҳати 0,13 гектар қитъаи замини мазкур ба ҳолати аввала баргардонида шуда, ба муассисаи таълимӣ вобаста гардид. Бо қарори прокурори ноҳия нисбати Норозиёдалӣ парвандаи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ бо моддаи 141 Кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии Ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз карда, он барои баррасӣ ба Кумитаи идораи замини ноҳия фиристода шуд. Аз шаҳрвандоне, ки то ҳанӯз қитъаи замини назди муассисаҳои таълимиро ғайриқонунӣ истифода мебаранд, даъват карда мешавад, ки ихтиёран онро ба ҳолати аввала баргардонанд. Дар акси ҳол, ин ҳолатҳо ошкор ва нисбат ба чунин ашхос қарори қонунӣ қабул карда мешавад. Мехоҳам ба Сокинони ноҳия, ки заминҳои ҳудуди муассисаҳои таълимиро ғайриқонунӣ ишғол карданд, фаҳмонам ва шарҳ диҳам, ки онҳо дар сурати ихтиёран ба тавозуни мактабҳо баргардондани ин қитъаи замин, ҷавобгарии маъмурӣ ва ҷиноятӣ озод карда мешаванд. Соҳаи маориф, хусусан мактабҳои таҳсилоти ҳамагонӣ, ба ғамхории на танҳо давлат, балки шаҳрвандони ватандӯст ва оянданигари ҷумҳурӣ ба таври ҷиддӣ ниёз дорад. Дар идомаи силсила чорабиниҳо оид ба ошкор ва пешгирии далелҳои истифодаи ғайриқонунӣ ва худсарона ғасб намудани қитъаҳои замини муассисаҳои соҳаи маориф аз ҷониби гурӯҳи корӣ дар ноҳияи Ҷалолиддин Балхии вилояти Хатлон ва шаҳри Хоруғи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ҳолатҳои қонунвайронкунӣ дар самти истифодаи замин ошкор карда шуданд. Дар натиҷаи гузаронидани санҷишҳои прокурорӣ муайян карда шуд, ки сокини деҳаи Орҷоникидзе, ҷамоати деҳоти Калинини ноҳияи Ҷалолиддин Балхии вилояти Хатлон Мусоев Киромиддин моҳи декабри соли 2021 масоҳати 0,2 гектар қитъаи замини муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 43-ро худсарона ғасб намуда, дар он иншооти ёрирасони шахсиро бунёд намудааст. Моҳи декабри 2021 аз ҳисоби заминҳои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 43 ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ худсарона ғасб намуда, як иншоот сохтанд. Дар ҳақиқат, аз тарафи сокини ҷамоати деҳоти Калин, деҳаи Орҷоникидзе Мусоев Киромиддин 200 метр мураббаъ қитъаи заминаи муассисаи таълимии рақами 43 моҳи декабри соли 2021 худсарона ишғол шуда буд. Бо дахолати мақомотҳои дахлдор қитъаи замини худсарона ишғол шуда ба ҳолати аввала баргардонда шуда, ба муассисаи таълимӣ супорида шуд. Оид ба ҳолати мазкур аз тарафи прокуратураи ноҳияи Ҷалолиддин Балхӣ бо дастрасии моддаи 338 қисми 2 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда, баъд аз анҷоми тафтиши пешакӣ парвандаи ҷиноятӣ барои қабули қарори қонунӣ ба мақомоти судӣ фиристода шуд. Дар натиҷаи баррасии судӣ кирдори содирнамудаи Мусоев Киромиддин маҳкум карда шуд. Новобаста аз ин, номбурда кирдори ғайриқонунии худро бартараф накард ва бинобар ин дар асоси амри прокурори ноҳия қитъаи худсарона ғасб намудаи Мусоев Киромиддин ва иншооти дар он сохташуда пурра ба ҳолати аввала баргардонида шуд. Ҳолати мақсаднок ва самаранок истифода бурдани заминҳои муассисаҳои таълимӣ дар ҳудуди ноҳия мавриди санҷиш қарор дода шуд. Бо гузаронидани санҷишҳои прокурорӣ муайян гашт, ки шаҳрванд Мусоев Киромиддин Маликович, зода ва истиқоматкунандаи ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, ҷамоати деҳоти Калинин, моҳи декабри соли 2021 0,2 га қитъаи замини муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 43 ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, воқеъ дар ҷамоати деҳоти Калинин, деҳаи Орҷоникидзеро ишғол намуда, биноҳои ёрирасони шахсиро сохта ба анҷом расондааст. Дар асоси амри прокурор қитъаи замин ва сохтмони худсарона ба ҳолати аввала баргардонда шуда, ба муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 43 ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ супорида шуд. Ҳамзамон далели дигари худсарона ғасб намудани қитъаи замини ҳудуди муассисаи соҳаи маориф дар шаҳри Хоруғи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон аз тарафи гурӯҳи корӣ ошкор карда шуд. Чунончи, сокини шаҳри Хоруғ Шодибеков Суҳроб қитъаи замини ҳудуди муассисаи томактабии рақами 1 шаҳри Хоруғро ба масоҳати 56 метри квадратӣ ба таври худсарона ғасб намуда, иншоотҳои ёрирасон аз қабили ошхона ва ҳаммом бунёд кардааст. Соли 2016 аз ҳисоби заминҳои кӯдакистон номер 1 56 метри мураббаи заминро худсарона ғасб намуда, гирди онро бо девор маҳкам кардам. Дар натиҷаи тафтишоти прокуратураи шаҳр муайян шуд, ки ҳамин замини ғасбнамудаи ман ғайриқонунӣ мебошад. Бинобар ин, дар асоси амри прокуратураи шаҳри Хоруғ замини ғасбшударо ба ҳолати аввала баргардонида, ба тавозуни кӯдакистони номер 1 баргардонида. Аз ҷониби шаҳрванд Шодибеков Суҳроб, ки ҳудуди кӯдакистони рақами 1 дар масоҳати 56 метри мураббаъ ғайриқонунӣ аз они худ намудааст, бинобар ғайриқонунӣ буданаш дар асоси амри прокуратураи шаҳри Хоруғ ба ҳолати аввала баргардонида шуд. Аз ҷониби прокуратураи шаҳри Хоруғ ҳолати мазкур ба қайд гирифта шуда, оид ба фавран бартарафкунии қонунвайронкунии ошкоршуда ба шаҳрванд Шодибеков Суҳроб амр дода шуд. Ҳамзамон дар ин хусус ба мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Хоруғ эътироз пешниҳод карда шуд. Дар натиҷа қитъаи замини мазкур ба ҳолати аввала баргардонида шуда, ба тавозуни муассисаи томактабии рақами 1 шаҳри Хоруғ гузаронида шуд. Дар рафти санҷиш муайян карда шуд, ки аз тарафи сокини шаҳри Хоруғ Шодибеков Суҳроб Шодибекович ҳудуди муассисаи томактабии рақами 1 шаҳри Хоруғ 56 метри квадратӣ ба таври худсарона ғасб карда шудааст. Аз тарафи прокурори шаҳри Хоруғ оид ба фавран бартараф намудани қонунвайронкунии ошкоршуда ба шаҳрванд Шодибеков Суҳроб Шодибекович амр дода шуда, қонунвайронкунӣ бартараф карда шуд. Шаҳрвандоне, ки то ҳанӯз қитъаи замини назди муассисаҳои таълимиро ғайриқонунӣ истифода мебаранд, ихтиёран бояд онро ба ҳолати аввала баргардонанд. Дар акси ҳол нисбат ба онҳо тибқи қонунгузорӣ чораҳои дахлдор андешида мешавад.